ҳавои гарми баҳорӣ ва фазои идона ҷашнвораи наврӯзи имсол дар маркази шаҳри хору дар майдони кушоду тобон баргузор гардид. тантанаҳои наврӯзӣ аз намоиши дастовардҳои мардумӣ оғоз шуданд. косибони ҳунармандони шаҳру навоҳии вилоят чӣ аз морғобу ишкошим ва чӣ аз шоҳонону дарвоз маҳсули дастаи мардумро ба маъразаи тамошо гузоштанд. дар намоиши идона бо такя бар ҳунсолҳои қадимаи мардуми кӯҳистон, таомҳои миллии хоси мардуми кӯҳистон ва маҳсули дастранҷи бофандагону дӯзандагон баҳри тамошобинони намоишгоҳ пешниҳод карда шуд. چون فیضی بقا آمد، چون فیضی بقا آمد، چون نوری خدا آمد، فریاد رسی فریاد نوروز مبارک باد. گفتاری نکو هارید، کرداری نکو هارید، پنداری نکو در یاد. نوروز مبارک باد، نوروز مبارک باد. همدیاران عزیز، همه شما را به مناسبت فرارسی روز نوروز تبریک و تمنیت می نمایم. برای همتون شاگون بهار مبارک و می خواستم از نام کارمندان اولین بانک مالیوی خرد تمام ساکنان تاجیکستان فرخنده را با فرارسی باز یک بهار نو تبریک نمایم و برایشان در سال نو تمام بردباری ها را آرزو نمایم. بگذار همه سال فرارسیده در زیر چنین آسمان صاف و با تابش چنین آفتاب گرم بگذرد. тантанаҳои наврӯзиро духтарон бо нишон додани либосҳои миллӣ дар даромадгоҳи боғи марказӣ идома доданд. ин қисмати намоиш мутобиқи замон ва талаботи тамаддун рушд ёфтани ҳунари либосдӯзии бонавонро баёнгар мебошад. дигаргунии фарҳангҳо ва мувофиқи шароити ҷуғрофии минтақа ҳифз гардидани унсурҳои қадимаи мардуми кӯҳистони Бадахшон дар намоишҳои мардуми ноҳияи дурдасти Морғоб, сокинони Ишкошим ва бошандагони навоҳии Шоғнони Рӯшон нишон дода шуд. аксарияти маҳсулоти намоиш таомҳои миллӣ ва либосворӣ аз муоинаи ҳайвоноти маҳал омода гардида буд, аммо асбоби анҷоми истеҳсолкардаи оҳангарони маҳал ҷолиби назар метофт. ҳамин тариқ хурду бузург бо ифтихор аз фарҳанги қадимаи миллии либоси хоси мардуми тоҷикро бавар карда ҷилваи намоиши идонаро ҳусни нав мебахшид. шодбошу муборакбод намудани мардуми Бадахшон дар баромади идонаи роҳбарияти мақомоти вилоятӣ оғози чорабинии тантанавии идонаи наврӯзӣ гардид. бо ифтихор гуфта шуд ки самараи истиқлолияти кишвар ва диққати доимии роҳбарияти олии мамлакат нисбати мардуми Бадахшон зиёд аст ва бо шукргузорӣ аз амониву хушии рӯзгор мардуми тоҷики кӯҳистони Бадахшон бо умеди нав барои ободии ватан камари ҳиммат бастанд. бо анъанаи идона дар тантанаҳои наврӯзӣ имсола шумораи зиёди сокинони шаҳру навоҳии вилоят ки дар меҳнати софдилона субиқаи корӣ доранд бо тӯҳфаҳои роҳбарияти вилоят қадрдонӣ шуданд. нақл аз таърихи қадимаи наврӯзи бостонӣ, намоишномаҳои фарҳангии аҳли ҳунари Бадахшон бо таронаҳои идона ва шодиву сурур тантанаҳои наврӯзии Бадахшонро идома ва ҷамъбаст намуданд.